ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои маҳтарам ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем аввал дар ҳамин видеои мо лайк монед, видеоро ба ягон дӯсту рафиқтон аввал равон кунед ва мо дар бораи якчанд гапҳо дорем гап мезанем қади шумо. Бародарони азиз, ман якчанд пеш як рости гап 5-6 сол дар як канал меҳнат кардам. Канал YouTube мошинбозор буд. Хай бисёриё ки бидонам бишносан агар дар чида бошанд, рекламаи мошино мекардам, рекламаи бисёр чизоро реклама мекардам, бепул буд, ройгон буд. Хай баъзе бародаро мегуфтанд хай шумо дар Тоҷикистони интернет дар кора, шумо дар интернет пулӣ мепартофтану баъзе дигаро бошад бепул буд, ройгон буд. ана ҳоли бародарони азиз, ман баъди шумо як канали нав шудагим ки ҳозир ҳам канал дар видеоро парафтагиам. Каналамо беҳад бародарони азиз каналои зур буд, хуб буд, тинҷ буд, гарини корош зур буд. Ди канал иш ба иш пайваст буд ки адсенс иш пайваст чӣ хел ки мегӯянд ҳамон хел буд ва касоне ки мефаҳманд ҳами ютуби маҳкамкардагиро чӣ хел ҳуй кунем, хоҳиш мекунам дар ҳамин ватсапи нами рӯи навор банависонед акои апоин кадомед ки мефаҳмед хушрӯ ҳамиро вастанавӣ кардан мешавад. Бо мо ҳам дар хизматем. Ҳоло бародарони азиз, мо канали ҳамин нав мо наинами ҳозир видео партофтем ҳамида бадарен аддушӣ дастгирӣ кунед. Эна бародарони азиз, вақте ки мо дар ҳамон канал медароем, ина то ҳозира нигоҳ кунед. Канал мега ваш канал не будет восстановлен сейчас, яъне ки ҳозир намешава ира восстановить кардан намешавад. Баъзеҳо мегӯянд ки 1 сол пас, баъзеҳо мегӯянд ки чанд қа пас. Ҳайку бародарони азиз, кадомед ки мефаҳмед хуба как ҳамиҷа бадарем банависонед. Мо якташ дорои 50 чанд ҳазор подписи 52300 ёки 53300 подписчик буд, якта дигараш дорои 19000 20000 шудиса буд подписчик буд. Ҳардаш автоматӣ маҳкам шид. Барои чӣ хотир маҳкам шид? Мо акаи Ferrari.tg01 ҳаматон мешиносем. Ман видеоямро ба пурсиши худаш, аввал иҷозати худаш ки YouTube надошт, ман иҷозат гирифта парафтам. Кадом бадбахте даромад ба номи вака сайт кушод, видеоро гирифт партофт, чихеле кард ки ман дар жалоб омад, ман дар сета страйк меган чизе меган ки се тамтари омад огоҳӣ. Дар омадам ки гуфт ки то 25 ком моҳе буд, худ дурӯғум накунад, як моҳ 2 моҳ пеш буд. Ҳамин каналтон автоматӣ маҳкам мешавад гуфт. Дар омадам апеллясияро кардам, апеллясияро YouTube қабул накард. Ҳамон одаме ки жалоб зада буд, ҳамон дар адсенсошон, дар комментариҳои видеошон, ҳама чизошон нависанд ки бародар, ман ҳамин кори ман, ҳамаи шумо ҳамин канали маро беҳуда маҳкам кардем. Баъд ҷавоб нагардон, дар адсенсаш алоҳида нависондум, дар пошташ алоҳида нависондум, дар комментарияш алоҳида нависондум. Ҳамин чӣ видеоиш ки нависондум, ягонта ҷавоб надод. Видеои мара ютуби ман автоматӣ маҳкам шид. Дига ина ҳоли вақти канали намои намияи бародаро дорои 2470 подписчикай. Ҳамида бадарем подписатсия кунед. Аддушӣ ман лабои рекламаи шумо хона дорен, чизе дорен, ман ройгон реклама мекунам бародарони азиз. Бисёриҳо маро агар бишносанд, ман канали мошинбозор доштам, ҳамун канали мошинбозор маҳкам шид. Бисёр чизоро ба худо доимо бигӯям, қасам нашавад, баъзеҳоро мумкин пулша гирифта бошам, ба хотире ки бихушон мепартофтанд. Ба рекламаи ман 50 сомон буд, қапале набудак. Бародарони азиз, хай интернет дар Тоҷикистон худтон медонед ки ҳар як видеое ки мо мепартем 400 мегабайт, 500 мегабайт, баъзеҳош 1 гиг ҳар хел меравад. худтон медонед ки Тоҷикистонда интернет чӣ хел суст кор мекунад. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, ҳамин канали нави мо бадарем подписатсия кунед. Аммо бадбахте ки канали маро маҳкам кард, тарам ки ҷойда бошӣ, зинда бошӣ, мо шумо ягон вақт габи ганда намегем. Бадарем бародарони азиз, ҳамин канали моро дастгирӣ кунед, иша пеш барем, 50000 бигзарем, 100000 шем. Бо видеои чоткиро мепартом. Кадомед ки хона дорен, мошин дорен, замини фурӯшӣ дорен, чӣ намуди техникаи барои фурӯш дорен, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, ҳамин шабакаҳои иҷтимоиро бародарони азиз бепул ройгон хизмат мекунам. Ин ҳамин ватсапи рӯи наворда мебаря, ҳамин ватсап дар равон кунед. Мо иншоалло ки дар хизмати шумо ҳастем. ин ҳамин каналҳои маҳкамшудагиро ин ҳамин ҷода ҳар дар тараф мемонам бародарони азиз.
бедороен аддуши дастгирӣ кунед каналҳои маҳкамшудагии маро кадоме ки метона ҳамин дар бораи ютуб фаҳмиш дорад, медона ки чӣ хелҳои кадамаш мешавад. хоҳиш мекунем блогерҳои бақувват боша. хоҳиш ба шумо ки амира биен агар я сарҷамъ шем ҳои кунем мо ҳам ая нони хӯрдан мондем. барое ки мо дам канал 6-7 сол меҳнат карда будем ки қашида буд. меҳнатҳомон барбод рафт. хай бародарони азиз, коме ки метона бия дастгирӣ куна, мо ҳам бо фикришам мекунем. Иншоаллоҳ дастгирӣ мекунем. мо ҳам бар корош муваффақият мехоҳем. фақат шумо бародарони азиз яктаги ҳамин лайка дар ҳамин видеои ман бизанед. дигар шумо дар бародарони азиз ягон чи гуфтанӣ нестам. ин ҳамин канали маро кадоме ки маҳкам кард, Трамп зинда бошӣ. адуши дастгирӣ мекунем, шерои нар яктаги лайка мезанем видеода. каналҳое ки маҳкам шуда бо я бор дига мегӯям ки кадоме метона ҳуи када дар ин ватсап ё ки дар комментария ма бинависа. ширбачаҳои азиз, ман қатъи чақ кунам. дӯстони азиз, ба ҳамин тамом. боқӣ паноҳи ҳаматон ба худо. дар ин канали нав подписатсия кунед. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад. хай бачаҳо.